салом подписчикои меҳрубони ман ва ҳама он нафарое ки нав ба канал дохил мешаванд. Ҳамаи шуморо ба канал хушомадед мегӯм. Умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед. имрӯз ман барои шумо тайёр мекунам ордбирён ва хостум ки тарзи тайёр карданша ба шумо нишон диҳам. чизе ки ба ордбирёни мо лозим мешавад ҳамаш дар видео мондагӣ метавонед ки хушрувак тамошо кунед, ай рӯи ҳамин ёд бигиред. мо рӯғани зағирро дар дег рехта ҷӯш кардему баъдан орд ҳамроҳ карда ҳамон орда сирхак мекунем. вақти жарид кардани орда хеле боаҳамият бошанд ки ҳамон орд агар ёки бусӯза беаҳамиятӣ кунем бусӯза ёки сирхи бад шава ёки сафедтар бимона яъне хомтар ҳаргиз ордбирёни мо болаззат намешавад. барои ҳамин шумо вақти ҳамин жарид кардани орд камтар аҳамият диҳед. чӣ хеле ки шумо дар видео дидестед орди мо чӣ хел сирхак шидеста, мо намак ҳамроҳ кардем. шумо чанд қайм мехоҳед ҳамон қадар намак ҳамроҳ кунед, чунки оилаҳое ҳастанд ки шурхӯр ҳастанд, яхе оилаҳое ҳастанд ки кам намак мехӯранд. барои ҳамин ба таби дили худтон метавонед ки намакша бидозед. чӣ хеле ки шумо дидед дар видео ман оби ордбирён андохтам. ина чӣ хеле ки дидестед уже ҷӯшидан дадромад. шумо агар ки мехоҳед ки ордбирёни шумо ғафстар шавад чӣ мекунед? оби ҳамин ордбирёна камтар бидозед. ай сабабе ки оилаи мо намехӯранд ҳамин ордбирёни ғафстара намехӯранд. барои ҳамин ман беҳад тинук мекунам тамошобинон. шумо хоҳед ҳамира чӣ кунед? ғафстар кунед, яъне ки ҳамон оби ҳамроҳ камтар бидозед агар ҳамин ғафстар мешавад. ягон мушкилӣ надорад, ягон чизи пинҳонӣ ҳам надорад. ана дидам оилаҳое ки тинук намехӯранд, ғафс мехӯранд. барои ҳамин шумо метавонед ки оваша камтар бидозед. ана ман хости дили оилаи худмона кардам. чӣ хеле ки шумо мебинед ордбирёни мо тайёр шидеста. мо дар косаҳо метавонем ки бардорему ба аҳли оила пешкаш кунем ва бихӯранд. инам чӣ хеле ки дидестед тинукакай. баъд духтаро гуфта гузарам ки вақти ҳамин ҷӯшид шир ҳамроҳ мекунед. хоҳед шир бисёр ҳамроҳ кунед, хоҳед кам ҳамроҳ кунед. ай сабабе ки хонаи модар ширша агар бисёртар ман вақте меандозам мегӯянд сладкӣ мешавад. барои ҳамин намехӯранд. ман шири ордбирёнма кам меандозам. шумо метавонед ки зиёдтар бидозед. ина чӣ хеле ки дидестед ордбирёни мо тайёр шуд, хеле болаззат шуд. аҳли оила хӯрданд, маъқул шуд. ина мехоҳед ман тинукак мекунам гуфта гузаштам. ина мехоҳед духтаро имрӯза видеои моро ба ҳамин анҷом меовад. то видеоҳои оянда моро пайгирӣ кунед. хайр.